дар тоҷикистон боз барои эътиқоди динӣ суд мекунанд режими кунунӣ бо дастгирии ғарб ба ҷавонони тоҷик секуляризмро талқин мекунад санаи 12 майи соли равон дар шимоли тоҷикистон мурофиаи суудӣ нисбати чор нафар сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуров шурӯъ гардид ки бо ҷурми иттиҳом дар ҳаракати исломии салафия айбдор дониста мешаванд дар курсии айбдоршаванда се нафар сокинони деҳоти ҳайдарусмони ноҳияи бобоҷон ғафуров бародарон самедҷон улмасови чилсола ва маҳкамбои сиюсесола муҳаммадҷон иброҳимови чил яксола ва сокини шаҳри хуҷанд давронхонвалиеви сию дусола нишастаанд тибқи моддаи сесад ҳафт қисми ду яъне иштирок дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсӣ иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ динӣ ё дигар ташкилоте ки нисбати он аз ҷониби суд қарори эътибори қонунӣ пайдо карда дар бораи барҳам додан ё манъи фаъолияташ бино бар сабаби ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ қабул шудааст кодекси ҷиноии тоҷикистон ба онҳо айб эълон шудааст самедҷон улмасов муҳаммадҷон иброҳимов ва давронхон валиев аз тарафи кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон дар вилояти суғд санаи 1с феврали соли 2у07 дастгир карда шуданд маҳкамбой улмасов бошад санаи да апрели соли 2у07 дастгир карда шуд ҳамин тавр бо баҳонаи табаннӣ кардани мазҳаби ҳанафӣ ҳукумати тоҷикистон алайҳи ҳамаи намуди ҳаракатҳои исломии дар назорат набуда мубориза мебарад бояд қайд намуд ки тибқи ислом ҳатто дар ҳукмронии давлати исломӣ халифа ҳуқуқ надорад дар ибодатҳо ва ақида мазҳаби муайянро табаннӣ кунад дар хусуси ҳукмронии секуляристӣ ба исломзидбудаи раҳмон ҳоҷати гап задан ҳам нест дар моддаи чори лоиҳаи дустури исломие ки аз тарафи яке аз ҳизби исломии сиёсӣ таҳия шудааст гуфта мешавад моддаи чор халифа ғайр аз закот ва ҷиҳод дар дигар ибодатҳо ягон ҳукми шаръии муайянеро табаннӣ намекунад ӯ дар фикрҳои тааллуқдори ақидаи исломӣ ягон чизро табаннӣ намекунад дар шимоли тоҷикистон барои сокинони тоҷикистон ва қирғизистон лагери ҷавонон ташкил карда шудааст ки тибқи гуфтаҳои ташкилкунандагони лагери мазкур аз худ намудани илмҳо барои бардоштани таҳаммулпазирӣ пешбинӣ шудааст аз 1дум то с май ташкилоти ҷамъияти иттиҳоди илмӣ техникии зиёиёни тоҷикистон якҷоя бо кумита оид ба корҳои ҷавонон варзиш ва сайёҳии вилояти суғд ва ташкилоти шарикии юдоф оши қирғизистон лагери ҷавонон ташкил мекунанд иштирокчиёни лагери мазкур ҷавонбачаҳо ва ҷавондухтарони тоҷикистон ва қирғизистон мебошанд ки дар марзи сарҳад зиндагӣ мекунанд тибқи нақша дар лагер чил нафар ҷавонон иштирок хоҳанд кард чорабинии мазкур бо дастгирии фонди кӯдакони созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон юнисеф тибқи лоиҳаи сулҳ ва ҳамкорӣ аз мо оғоз меёбад ташкил карда мешавад мавзӯи семинарӣ ки дар лагер пешбинӣ карда шудааст аз чизҳои зерин иборатанд коммуникатсияи таъсирбахш ҳамчун асоси ҳамзистии осоишта сулҳ ва ҳамзистии осоишта таҳаммулпазирӣ ва сарҳадҳои он ва ғайра блогери тоҷик фирдауссалимзода нақшаҳои мазкурро чунин маънидод мекунад таҳаммулпазирӣ ба ҷаҳонбинии дигаре ба тарзи зиндагӣ ва ахлоқ шафқат кардан мебошад аз ин рӯ аён мегардад ки мақсадаш ташкили чунин чорабинӣ ба зеҳнҳои ҷавони тоҷик даровардани фикрҳои секуляристӣ мебошад ҳамин тавр ҳукумат бо ёрии ғарб кӯшиш дорад то ҷавонони моро аз нав тарбия кунад ки дунявӣ шаванд ки ин ба мутобиқати исломии онҳо ба урфу одати асрҳои тӯлонии исломии мардуми мо зидд мебошад